ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза. Умеддорам ки писандтон мегардад. Дар видеои имрӯза мехоҳам барои шумо ҳами хел киртапочаҳои духтагиро нишон диҳам ва нархоша фаҳмонам. Ин видеоро ман аз корвон тарафи пажарка 112 якум рият ва дукони 433 ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед биёед хитонам бинед. ҳариро 120 сомон янам хел ваян материалошон хушрӯ ҳарир и ранги гирбишинай танҳо ки и салқинтаракай бе мисол вай бе чихол пӯшида мешавашона. Бинед сангчаҳошонам тоза иҷада пешакҳои кирта оро дода шидагиай киртапочаи тайёр 120 сомон. Ана ин намуд ҳаст инами варатнико ҳози мода шидагиай духтушанам хел иш паплинай. Нархи боша дӯстони азиз 100 сомон бо ҳаст иҷада паплинои дигар хел паплино дӯстони азиз чи остин калташ ва чи остин дарози балшимеркаш сар мешава аз анамин 65 сомон то 100 сомон я 120 сомон. Мисол кадомеш ки калони хушрӯвай вай бо 100 сомон мешава я 120 сомон мешава. Хулас аз рӯи анамин размерое ки калон бошад нархаш аз рӯи амун фарқ мекунад. ина пешакҳошо набинед бо чи хел нигинаҳо кати хушрӯро додагиян сахтаки хушрӯ омадагиай пешакаш намекана нигинош. ана кристианкаям ҳастай реглан духтагиам ҳаст. кадом фасоне ки шумо мехоҳед умеддорам ки пайдо карда метавонед. иноне ки дӯстони азиз ҳамаш паплинан яъне ки доинг нестанд. паплини доинг нестанд. ҳамхе паплинои мисол 60 сомонаву 50 сомона кати духтагиян. инаиам духти ҳози модадай учук мегам ба фикрам и модара пешаки киртара бо инчунин ҳаст анам хел вай шифони хушрӯ 150 сомон размери 48 мондагиай аз инам ҳаст. рангаш бисёр ранги хушрӯ. агар хоҳед марҳамат дар назар дошта бошед ки анамин намудам ҳаст. ҳозир мехоҳам барои шумо комбахтора низ нишон диҳам. комбахтҳо ҳархелай нархошон аз 180 сомон аз 170 сомон сар мешава то 250 сомона. набинед комбахтоям ҳами хел ки мисол размери балшимеркаш ва ё ин ки сифати анами комбахт қиматтар бошад ҳами хеле нархаш қиматтаракай. иҷа чи остин калта ҳаст ва чи остин дароз ҳаст. ина бинед размерои 48 50 44 ҳамхел размеро бисёранд. анаиш балшимеркай шифон комбахт боринай инами розвие ки гулои майдачаи сафед дорад. инаиш сеточниай сеточни и ба фикрам 200 ё 250 сом буд нархаш. ҳам яктара напурсидам. иш комбахт бошад шифон комбахтай тагаш бо паплин чихол духтагиян худаш чихолашам хе тайёрай. пешакшам бинед чихе пешаки ваяй майдаки хушрӯай. и даманике намхе метова дӯстони азиз вале дар асл пешакҳошон майдаян. баъзан вайда чанд вақт пеш видео карда будам ами киртои духтагира баъд нависта буданд ки пешакҳошон калон. не дӯстони азиз ҳангоме ки мисол дар тана мепӯшӣ вай пешакаш майдаяй дар иҷа чӯбаи хе омадай ки барои он ки манекено майдаян и киртоҳои размерои калонтара ки пӯшондагиян пешаш ҳамхелӣ метоба. иҷада ҳаст ҳамхел ва ё чаканои кӯдакона. ина бори дигар бинед контейнериш 433 май. чаканои кӯдакона сар мешава аз 60 сомон 65 сомон то 170 сомона. падрастковиёш ҳамиқай. инаи паплино боша гребондоро ино калонан. паплинша бинед доинг нестан. ино балшимеркаян. набинед
100 я 120 ай ҳама қиматаш я 120 ай. ихе 100 сомонай бисёруш. шояд ки баъзе ҷода 90 сомон меёвед. як бори дигар биёед бозора бинед хитон, чанд ҷора муқоиса кунед ва сипас харидорӣ намоед. уҷада падрасковиҳо ҳастай. Падрасковиҳо 70 сомонӣ киртапоча бо инчунин ҳастай арзонош. ҳозир ман нишон метиҳам мисол кадомаш бо майдатара, вош бо арзонам. ина чаканора бинед. инош боша ҳамаш паплин ва ҳариран. аз яксола сар када доранд. нархошон инора сар мешава аз 40 сомону 50 сомон то 70 сомона. чӣ хеле ки гуфтам, анамо калонош 70 сомонай. кристианка духтагиян, паплиношунам паплинои хушрак омадагияй дариҷа. остинакошон шапарак. ина чакано анамин 170 сомаш. и аллакай мисол синфҳои 8-9 падрасковиян. як бори дигар ана инора хостум нишон тиҳам. комбахтои остиндароз 250 сомон, 200 сомон. чӣ хеле ки гуфтам, аз 170 сомон, 175 сомон сар шуда комбахт ҳаст. ҳам падбаланд дора иҷада, ҳам шифон комбахт ҳастай. кадом намуде ки шумо мехоҳед пайдо карда метавонед. духтошунам духтои нағзай. пешакошон ваяй борикак омадагияй хушро. какиткошон нарангошон. хамилёнам ҳастай. инаи комбахт бошад бинед остин калтаяй. бе чихол пӯшида мешаваша. инаишам остин калтаяй. инам бе чихол пӯшида мешава. комбахтои падбаландан. мана ино калонан. ами чӣ хеле гуфтам синфҳои 8-9 падрасковиё наминоян. ино бо тоқӣ доранд ҳамроҳшон ба фикрам. барое ки аз дигар ҷо вақте ки ман ба навор гирифтагӣ будам ами чаканора ҳангоме ки мехариди чаканша тоқӣ дошт. кӯдакиёра намедонам рости гап тоқӣ дора ҳамроҳшон ё не. чаканои калона ки ман мисол аз 170 сомон сар мешид то 250 сомонара ва ё тоқиву тур доштанд катишон. ина хай касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд бо омада аниқ мекунем. иҷада наи чолбандако ҳастай барои кӯдако. нархошон 15 сомонӣ. 10 та дора. ами 10 таш ами 15 сом гуфтанд. агар харидорӣ кардан хоҳед метавонед нависед. доставка дорем ба Русия. мо равон мекунем. тамошобинони азиз, дар иҷа хостум камакак дар охири видео анами берунои корвона нишон диҳам. бисёр вақт менависанд ки чаро шумо ҳозиро раҳа ба навор намегиред ва хостум ҳозир дар ин видеом ки видеом кӯтоҳтарак омад имрӯза ва якамакак раҳи корвонам нишон диҳам, то ин ки касоне ки дур аз ватан ҳастанд ва солҳо боз корвон омадагӣ нестанд, ватанда нестанд, камакакам бошад худшона дар анамин тоҷикистони азизмон вай кунанд, эҳсос кунанд. хулас имрӯзаи видеои мо ба поён мерасад. умеддорам ки камакакам бошад писандтон гашт ва мондани лайкро низ фаромӯш намекунед.